салом дӯстон, чун ҳар вақта пеш аз ҳама дар бораи бозиҳои шаби гузашта ҳарф мезанем ки бо голҳои зебо ва комбинатсияҳои муҷалло сурат гирифтанд. Ба тартиб дар бораи ҳар яке аз онҳо суҳбат мекунем. қаблан амиро таъқид бояд кунам ки дар ҳамаи топ-5 мусобиқаи футболи аврупоӣ интрига боқӣ мондааст. Дар Италия умуман ягон даста чемпион шудан намехоҳад. Ду дастаи даъвогари асосӣ ба скудето ки аз як шаҳр ҳастанд, дар ин давр имтиёз бой доданд. Дар Англия оссон барои ҷои чорум боризаи шадид ҷараён дорад. Мо рӯзи гузашта гуфта будем ки чӣ гуна Сити ва Ливерпул акнун хуни ҳамдигарро мерезанд. Чемпионатҳои дигар низ бисёр ҷолиб шуданд ки имрӯз мо дар борааш гап мезанем. Дӯстон, дар Лигаи Чемпионҳо як қисми дастаҳо бозиҳои худро гузаронинданд, аммо як қисми дигарашон бозиҳои худро па гоҳ мегузаронанд. Виларреал бар зидди Ювентус, Челси бар зидди Лил аз рӯзи чоршанбе бошад, Атлетико Мадрид дар майдони худ МЮ-ро пешвоз мегирад, Аякс бошад ба меҳмонӣ Бенфика меравад. Тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар Англия дидори дастаҳои Лидс ва Манчестер Юнайтед диққатро ба тарафи худ ҷалб мекард. Пеш аз ин Роналдо аллакай танаффус дар голҳоро ба итмом расонида гол зада буд. Интизор мерафт ки дар ин рақобат ҳам Криш имконияти зиёди голзаниро хоҳад дошт. дар ин бозӣ кори бештарро ҳамдастагони Роналдо анҷом медоданд. аз ҷумла Харри Магуайр аввалин шуда ба задани гол даст ёфт. Манчестериҳо то қисми дуввум бо фарқияти 2 гол пешсаф буданд. Лидс дар 2 дақиқа ҳисобро баробар кард. ин 2 дақиқа боз таоми заифӣ ва бесару сомонии хатти дифоъро маълум карданд. ва аммо дар баробари хатти ҳимояи сус девҳои сурх дар ҳамла паҳлавонони тануманд доранд. дар охир шогирдони Рагник тавонистанд 2 голи дигар зада бо ҳисоби 2-4 ғалаба кунанд. Бавария баъд аз чанд натиҷаи ноком оҳиста-оҳиста ба худ меояд. Мюнхенҳо дар Лигаи Чемпионҳо масъалаи баромадан ба даври навбатиро мехостанд дар бозии якум ҳал кунанд, вале Залцбург устуғон дар гулияшон шуд. дар бозии Бундеслига шогирдони Нагельсман бар аутсайдер Гройтер Фюрт бо ҳисоби 4-1 дастболо шуданд. Борусия Дормунд бе ягон мушкилӣ Борусия Мюнхенро торумор кард. шумо тасаввур кунед ки аз ин бозӣ бисёриҳо як рақобати баробарро интизор буданд. Дормундиҳо бошанд интригаро кушта бо ҳисоби калони 6-0 рақибро торумор карданд. Барселона баъд аз мусовӣ дар Лигаи Аврупо дар чемпионати дохилӣ бо Валенсия рақобат намуд. каталониҳо масъалаи ғолиб шуданро ҳанӯз дар нимаи якум ҳаллу фасл карданд. Обамеянг дар ин дидор 3 гол зад ки голҳои нахустини ӯ дар ҳайати каталониҳо ба ҳисоб мерафтанд. Фрэнки де Йонг як голи дигарро ба номаш сабт кард. ягона голи Валенсияро Солер дар дақиқаи 52 ба дарвозаи рақибон зад. як бозии дигари чемпионати Испания ки як даста ба дарвозаи тарафи дуввум 4 гол зад рақобати дастаҳои Атлетик ва Реал Сосидад буд. аз ин бозӣ ҳам бисёриҳои интригои зиёдро интизор буданд. рақобати баско бошад яктарафа сурат гирифт ва бозингарони Билбао ба Сосидад умуман имконият надода бо ҳисоби 4-0 дастболо шуданд. дар Италия боз шоҳиди сенсатсия шудем. пеш аз ҳама ин мағлубияти дастаи Интер мебошад. шогирдони Инзаги дар Лигаи Чемпионҳо қувваи зиёдро сарф карданд. дар ин миланиҳо хеле вазмин метофтанд. Сасуоло бошад баръакс хеле осон ба ҳамла мерафтанд ва ҳуҷумҳои хубро созмон медоданд. ҳамин буд ки онҳо 2 голи беҷавоб ба дарвозаи нерадзуриҳо равон карданд. Фиорентина бе Влахович ҳам ғалабаҳоро ба даст оварда истодааст. Аталанта кӯшиш кард то садди роҳи Флоренсиё шавад, аммо дастаи Флорентина як гол зада то охир ҳисобро нигоҳ дошта тавонист. ҳамин тариқ аз ин бозӣ як нокомии дигари дастаи Аталантаро шоҳид гардидем. нимҳимоятгари дастаи Челси Жоржино орзу дорад ки рӯзе зери роҳбарии Гвардиола бозӣ кунад. ман бояд ба дастаи Челси намегузаштам, балки дар дастаи дигари кишвари Англия бозӣ мекардам. ин трансфер хеле зуд амалӣ шуд. вақте ки пешниҳоди Челси омад, ман аллакай дар Лондон будам ва ба худам гуфтам ки танҳо ба пеш. орзуи ман бозӣ кардан дар дастаи Пеп Гвардиола мебошад. муҳим нест ӯ дар кадом клуб бошад. асос ин мебошад ки ӯ мураббӣ бошад ва ман бозӣ кунам. намедонам ки чунин айём фаро мерасад ин ки не. Гвардиоларо ман беҳтарин мураббӣ дар дунё меҳисобам. дар овони кӯдакиам тамошо мекардам ки Барсаи ӯ бо Роналдиньо, Хави ва Иньеста бар ҳамагон бо осонӣ дастболо мешуданд, гуфт Жоржиньо.
якумаш он ки Гвардиола бо Роналдиньо ягон кор накардан. Вақте ки Пеп омад, якумин коре ки анҷом дод, Роналдиньо Деко бар ин футболбозонро аз даста ҷавоб дод. Дуввумаш наход дар назди Тухели зиндаву саломат Жорҷино ҷунин гапҳо гӯяд. Ҳамин Тухел Гвардиоларо дар финали Лигаи Чемпионҳо мағлуб карда Челси дар зону бударо боло намуд ку Жорҷино пайваста вақти бозиро пайдо мекунад. Дар Челси бояд ба чунин мусоҳибаҳои бозигаронашон диққат бидиҳанд. Яке аз Интер омада изҳори таассуф мекунад, дигаре мегӯяд ман бояд ба Челси намеомадам ва ҳоказо. Масъалаи Мбаппе гардишҳои нав пайдо мекунад. ПСЖ бо тамоми роҳу усул кӯшиши нигоҳ доштани ҳамлагари фаронсавиро дорад. Тибқи хабарҳо, роҳбарияти Париж ба Мбаппе шаҳрномаи дусоларо пешниҳод мекунад. Аз шунидани маблағи он сари кас чарх мезанад. Тибқи он гӯё Мбаппе дар як ҳафта 1 миллион кор хоҳад кард ки ин дар олами футбол собиқа надорад. Реал Мадрид чунин миқдор маблағро ба ҳамлагари фаронсавӣ пешниҳод карда наметавонад. Дар Мадрид нигарон аз кӯшишҳои тамдиди шаҳрномаи Килиан ҳастанд. Мадридиҳо медонанд ки байни онҳо ва Мбаппе танҳо маслиҳати шифоӣ вуҷуд дорад ки тибқи он ҳамлагари ҷавон бояд баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ ба сафи мадридиҳо гузарад. аммо гуфтан чи аст? Боз Мбаппе метавонад гӯяд ки ман аз фикрам гаштам ба Мадрид намеравам. Гуфтан ягон статуси қонунӣ надорад. Килиан метавонад бо Пари Сен-Жермен шаҳрномаи навро ба имзо расонад. Дар робита бо ин Реал Мадрид аллакай ба Мбаппе хабар додааст ки агар ӯ бо ПСЖ шаҳрномаи нав имзо кунад, онҳо аз ҷалби ӯ даст мекашанд. Маблағе ки барои маоши ӯ дар моҳҳои аввал пешбинӣ шудааст, барои ҷалби футболбозани дигар сарф хоҳад шуд. Тобистони соли ҷорӣ барои Мбаппе тақдирсоз хоҳад буд. Ӯ то моҳи июн бояд хуб андеша кунад ки пешниҳоди ғафси ПСЖро қабул кунад ё ба лоиҳаи Реал боварӣ ҳосил намуда сафари Мадрид кунад. Реал аз тарафи худ ҳамаҷиҳатан нишон дод ки ин футболбозро чеҳраи марказӣ хоҳад карду тамоми бозии мадридиҳо дар гирду атрофи ӯ хоҳад буд. ПСЖ ҳам собит кард ки барои нигоҳ доштани Мбаппе омодааст ки шири мурғро барояш пайдо кунад. Дар мавсими ҷории Лигаи 1 Мбаппе дар 23 бозӣ 12 гол дорад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.